дар семинари боғдорон кишоварзон муовинони соҳавии раисони шаҳру ноҳияҳои вилоят кишоварзон боғдорону мутахассисони соҳа ҷамъ омада буданд. Семинари мазкур дар толори боғи ваҳдати миллӣ бо иштироки муовини раиси вилояти Суғд ва намояндагони ширкати туркӣ Эргелер Меҳмед Кул баргузор гардид ки дар аввал муовини раиси вилояти Суғд қайд намуд ки бо дастури роҳбарияти вилоят дар нимсолаи аввали соли равон бояд дар ҳудуди вилоят бо ҷалби соҳибкорон хоҷагиҳои деҳқонӣ дар заминҳои нобоб талу теппаҳо 1000 гектар боғҳои интенсивӣ бо усули обмонии қатравӣ бунёд карда шавад ва ин дастур мутасаддиёнро вазифадор мекунад ки дар самти амалӣ намудани дастури мазкур баҳри таъмини амнияти озуқаворӣ ва таъмини сокинон бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ бештар меҳнат карда бо истифода аз заминҳои талу теппаҳо боғҳои интенсивӣ бунёд намоянд. Қайд гардид ки Тоҷикистон мамлакати камзамин ба ҳисоб меравад. Аз ин лиҳоз бунёди боғу тогзор дар талу теппаҳо ва заминҳои нобоб роҳҳои асосии рушди соҳа ба шумор меравад. Дар нимаи дуюми семинари мазкур намояндаи ширкати туркӣ Эргелер Меҳмед Кул баромад намуда ба кишоварзону боғдорон оид ба намудҳои гуногуни ниҳолҳои мевадиҳанда усулҳои парвариш ва нигоҳубини он, содироти ниҳолҳои ширкат ба дигар давлатҳо, ҳаҷми истеҳсолу талабот ба ниҳолҳо ва ду самти фаъолияти ширкат, яъне парвариши ниҳолҳо ва содироти меваҳо ба тамоми дунё маълумот дод. Илова намуд ки ширкати мазкур соли 1940 дар Туркия таъсис ёфта муддати 80 сол аст ки бо 6 ширкатҳои кишоварзӣ ва ниҳолпарвари дунё ҳамкорӣ дошта дар бештари давлатҳои Осиё ва Аврупо боғҳои интенсивӣ бо роҳи обмонӣ қатравӣ бунёд намудааст. хоки махсуси ниҳолпарварӣ бошад бо технология муосир коркард мешавад ки ин имкон медиҳад ниҳолҳо ба иқлими давлатҳои Осиё мутобиқ бошад. Ба гуфти Меҳмед Кул, иқлим боду ҳаво ва обу хоки вилояти Суғд барои бунёди боғҳо бо истифода аз ниҳолҳои ширкати туркӣ мусоид мебошад ки баъди таҳлили иқлими вилоят дар якҷоягӣ бо ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Фортунако дар доираи татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ хоҷагии ёрирасон дар назди ширкати Фортунако дар майдони 30 гектар бунёд намуданд. мо хеле омӯхтем ва беҳтаринҳошро барои худ қабул кардем ва мо зарур донистем ки барои ниҳоли беҳтарин реша, беҳтарин сифати ниҳолҳо, беҳтарин пайвандҳо, аз ҳама касалиҳо озод ин пайвандҳо, инҳо инноватсионӣ инро ҳамашро корбарӣ мекунанд ва бо кафолати қариб ки 100% оварда дастрас мекунанд. аз шаклу намуду ҷуссаи решае ки дарахте ки мо ҳамин сол гирифта шинондем ва имсол ин дарахтҳо то 1 метр навдаронд хеле нағз афзоиш карда. худи мутахассиси Туркия онда дида хеле хурсанд шуданд. оянда боварӣ дорем ки мо бе ягон вазбинӣ ин корро давом дода метавонем. дар семинари мазкур кишоварзону боғдорони вилоят саволҳои худро дар мавзӯи боғдорӣ ва обмонии қатравӣ, воридоти ниҳолҳо дар муддати 30 рӯз давраи омӯзишии мутахассисон аз ҷониби ширкати туркӣ пешниҳод намуда посух гирифтанд. бояд қайд намуд ки айни замон барои рушди соҳаи мазкур мутахассисону кишоварзони вилоят корҳои илмӣ ва амалиро ба анҷом расониданд ки ба натиҷаҳои назаррас ноил гаштанд. новобаста аз ин тасмим гирифтанд бо истифода аз ниҳолҳо ва усулҳои боғдории туркӣ боғҳои навро бунёд намоянд. дар оянда барои нақшагирӣ ва паҳн ҳарчи бештар зиёд намудани майдони боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ як қадами нек хоҳад буд. дар ин ҷо албатта қайд намудан лозим аст ки чуноне ки ба ҳамагон маълум аст дар ҷумҳурии Тоҷикистон умуман вилояти Суғд парвариши ниҳолҳои қадпаст хеле кам мебошад ва ин ба мо норасоигӣ мешавад. худи барои боғҳои кӯҳнаи вилояти Суғдро иваз намудан наздик 12 миллион дона ниҳолҳои гуногуни қадпаст лозим аст. барои он ки на ҳамаи такпайвандҳо ба шароити маҳалли ин ё он ноҳия ё ба ҳамин намуди замин мувофиқат мекунад. ҳаст такпайвандҳое ки дар хориҷа бештар истифода мебаранд аз қабили GF 677 ки асосан барои заминҳои шӯрнокиашон баланд истифода бурда мешавад. ба нақша гирифтем ки баъд аз гузарондани ташхиси хоб аз тарафи мутахассисон тавсия дода мешавад ки дар ҳамин мавзеъ ниҳолҳои қадпаста такпайвандаш кадом намуд бояд бошад. дар рафти семинар Меҳмед Кул ба мутахассисони соҳаи кишоварзии вилоят наворҳоро доир ба усулҳои парвариши ниҳолҳои мевадиҳанда ва сифати маҳсулот пешкаш намуд. ба гуфти намояндаи институти боғу токпарварӣ дар вилояти Суғд, имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилоят барои рушди боғу токпарварӣ шароитҳо фароҳам оварда шудааст ва мутахассисони моро зарур аст бо усулҳои нави бунёди боғҳо ва обмонии қатравӣ боғҳои нави интенсивиро бунёд намоянд. роли асосиро барои бунёди боғҳои интенсивӣ хеле ки гуфтам истифодаи такпайвандҳои кулонии қадпаст ва миёнақад ки онҳо хусусиятҳои қадпастӣ ва
барвақт ба ҳосил даромади навъҳои ба онҳо пайвандшударо доранд мебозанд. аз ин лиҳоз дар филиали институти боғу токпарварӣ ва сабзавоткории академияи илмҳои тоҷикистон طول سالهای اخیر کارهای علمی تحقیقاتی دایر به راههای زیاد نمودن و آموزش موافقت نو تک پیوند و ثبت انکشاف آنها در شرایط باغ اینتنسیو آموزش گذرانده شده ایستاده است. در فیلیال هم با نوهای محلی و با هم با نوهای اینترودکسیونی که برای صادرات به خارج به صفت تر و تازه و هم کارکرد شده در آینده روانه میشوند. کارهای علمی گذرانده شده یک چند نتیجه های نظررس هم به دست آورده شده است که در اساس آن در ناحیه باباجان غفوروف در موضوعهای گوناگون همچون باغ‌های نمایشی تجربوی از آن نیازهایی که ما در فیلیال پرورش کردیم باغ‌های اینتنسیو بنیاد کرده شده حالا حاصل داده ایستادند.